ассалому алайкум ҳамватанони азиз. Дар ин дунёи бевафо барои ҳар коре мо аз ҳамдигар маслиҳат мепурсем, вале барои марг не, марг ногаҳон меояд. Ривояте ҳаст, ки Искандари Зулқарнайн ҷаҳонгашта гашта буд. Тамоми оламро мусаххари худ гардонида буд. рӯзе ки марг омад, ӯ васият кард, ки агар ман мемирам, маро ба тобуте гузоред ва тобутро сурох кунед ва дастҳои маро аз он сурох берун кунед. Дар ҳоле ки панҷаҳои кушода вақте мебаред мардум бинанд, ки агар ҳама ҷаҳонро бигирифтам, вале аз дунё бо дасти холӣ меравам. ин дунё абадӣ нест. пас биёед тӯшае барои худ дошта бошем. намозу рӯза, хизмати волидайн ва кори хайр ва амалҳои солиҳона дошта бошем. мардумозор набошем. умри инсон қимат аст, лек дар бозор нест. чун аҷал ояд ба пиру ҷавонаш кор нест. дар табиат фаслҳо такрор ёбанд аз дигар, лек умри рафтаро дар зиндагӣ такрор нест. аҷал парвои паёнбар надорад. аҷал парвои симу зар надорад. аҷаб расмест, расми одамизод, ки ҷонаш меравад, бовар надорад. ҳамаи шумо азизони дилро Аллоҳи меҳрубон дар паноҳаш нигаҳбон шавад.